вақтҳои охир миёни Роналду ва Месси вобастагии зиёд мушоҳида мешавад. Дар охири карьера ин ду бозингар бо ҳамдигар наздикӣ пайдо мекунанд. Рақобати онҳо ҳам ҷои худро дорад. Барои маълумоти пурра мо дар ин видео охирин хабар дар бораи ин ду ситораи футболро ҷамъоварӣ кардем. Дар ягон ҷо баъзур шунед, мо бошад сар мекунем. Инак соли 2020 ҳам ба анҷом расида истодааст ва дар асри 21 шояд он бадтарин сол барои Барселона бошад. Аммо каталониҳо имкон доранд ки онро ба ғалаба анҷом диҳанд. 29 декабр шогирдони Куман бо Эйбар рақобат мекунанд ва дӯстони мо аз 1-х ба ғалабаи Барса боварӣ доранд. Дар ин бозӣ Месси аз сабаби ками ҷароҳат бардоштанаш иштирок намекунад. Бинобар ин ман ба ғалабаи Барселона бо тотали камтар аз 1.5 гол ки коэффициенташ 2/104 мебошад 10,000 рубл ставка хоҳам кард. Шумо бошад метавонед интихоботонро худатон кунед. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. рӯзи 8 декабр шояд охирин бор ду легендаи футбол дар рӯ ба рӯи ҳам қарор гирифтанд. Дар доираи бозии гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо Ювентус ба шаҳри Барселона сафар кард. Дар бозии якум Роналдуро нагузоштанд ки ба майдон барояд. Тайёрии ӯ дар бозии дуюм хело ҷиддӣ буд. Аз ин рӯ Ювентус бо ҳисоби калон Барсаро мағлуб кард. Футболбози португалӣ ба задани ду гол даст ёфт ва сурати худро дар муқоваи ҳамаи маҷаллаҳо ҷо дод. Пеш аз бозӣ Роналду ва Месси мисли дӯстон бо ҳамдигар муносибат доштанд. Хеле гарм дар бораи чизе суҳбат карданд. Баъди бозӣ Роналду дар микс-зона ҳамаи ҳақиқатро дар бораи рақобати худ бо Месси нақл кард. мо бо Лео давоми 13 соли охир дар маросимҳои ҷоизаспорӣ иштирок мекунем. ман ҳеҷ гоҳ дар симои ӯ рақиби худро надидам. ин ҳама бофтаи васоити ахбори омма аст. мо ҳамеша муносибати хуб доштем. агар аз ӯ ҳам пурсон шавед, суханони маро тасдиқ мекунад, гуфт футболбози португалӣ. рост будани суханони ӯ исботи худро пайдо кард вақте ки дар як ҷоиза Роналду ба Месси овоз дод. Криш ба ҳайси капитани тими миллии Португалия барои гирифтани ҷоизаи The-Best сегонаи беҳтаринҳоро ба таври зерӣ номбар кард. дар ҷои якум ҳамлагари Бавария Роберт Левандовски, дар ҷои дуюм Лео Месси ва дар зинаи сеюм Килиан Мбаппе. Месси ҳам дар сегонаи беҳтаринҳо Роналдуро ҷо дод. соли 2018 Месси овози худро ба Роналду дареғ надошта буд. он вақт футболбози португалӣ яке аз се бозингари беҳтарин аз нигоҳи Месси эътироф гардид. на танҳо ду легендаи футбол бо ҳамдигар ҳурмату эҳтиром доранд, ҳатто ҳамсарони онҳо бо якдигар меҳрубон ҳастанд. Антонио Ракузо ва Ҷорҷина Родригес тез ба аксҳои ҳамдигар дар Инстаграм лайк мемонанд. чанд вақт пеш як кори ҳамсари Роналдо интернетро тарк конд. ӯ дар зери акси Тиаго фарзанди дуюми Месси комментария навишта гуфт ки муборак бошад, ин қадар кӯдакон тез калон мешаванд. боз як далели дигар ки муносибати дӯстонаи ин ду хонаводаро исбот мекунад он аст ки Роналдои хурдӣ мухлиси ашадии Месси мебошад. фарзанди якуми Роналду бо Месси соли 2015 дар маросими ҷоизаспории туби тиллоӣ дар шаҳри Цюрих бо ҳам шинос шуданд. ҷуниор бо оилааш дар пушти парда қарор дошт вақте ки Месси аз наздаш мегузашт. фарзанди Роналдо барои салом кардан пеши Месси рафт. суҳбати онҳо чунин сурат гирифта буд. Лео пурсид: корҳоят чӣ хел? хуб аст? дар ин суҳбат Роналдо ҳамроҳ шуда гуфт ки писари ман наворҳои бозии туро тамошо мекунад ва фақат дар бораи ту гап мезанад. Месси бо табассум чунин посух дод: умедвор ҳастам ки ин ба ту кӯмак мекунад. худ ҷуниор шарм кард ва ягон чиз гуфта натавонист. дар пеши кумири худ ҳама дар чунин ҳолат меафтанд. ба ин сурат таваҷҷӯҳ кардаед? ҷуниор бо бибиаш дар як ҷо нишастаанд. аҳамият надодаед? як бор нигоҳ кунед, дар планшет навори Месси дида мешавад. Роналдои хурдӣ дар ютуб видеои голҳои Мессиро тамошо мекунад. фарзанди ман ба мисли Месси футболбозони беҳтаринро қадр мекунад. ин бисёр хуб аст. ӯ бачаи боақл ва хушманд мебошад ва на танҳо дар бораи Месси гап мезанад. ман интихоби ӯро ҳурмат мекунам, гуфт Криштиану Роналдо. чӣ хеле ки шумо фаҳмидед, тамошо кардани видеои Месси дар хонаи Роналдо мушкилӣ надорад. барои худи Криштиану Роналдо ҳам проблема нест бо Лео Месси нишаста хӯроки шом хӯрдан. ман Мессиро бениҳоят ҳурмат мекунам ва ӯро дӯсти худ медонам. худи Месси гуфта буд ки рафтани ман аз чемпионати Испания зиндагии ӯро сода кард, чунки мо бо ҳамдигар рақиби асосӣ ба ҳисоб мерафтем. мо бо ҳамдигар ягон бор ғизои шом нахӯрдаем ва ман фикр мекунам ки хуб мебуд чунин вохӯриро ташкил мекардем. шояд дар оянда мо ба ин чиз тасмим мегирем, гуфт Роналдо дар мусоҳиба бо телевизиони TVI. Лионел Месси ҳам зид нест бо Криштиану Роналдо тез дидор анҷом диҳад. ман ҳамеша гуфтам ки бо Роналдо ягон мушкилӣ надорам. мо бо ҳамдигар борои он наздик нашудем ки дар дастаҳои гуногун бозӣ мекунем. дар охири маросими УЕФА мо аз пештара зиёдтар суҳбат кардем. дар масъалаи вохӯрӣ бо Роналдо чизе гуфта наметавонам, чунки ҳоло мо дар давлатҳои гуногун зиндагӣ мекунем. лекин агар чунин имконият фароҳам гардад, чаро не, гуфт Месси моҳи сентябри соли 2019.
дӯстон, мо умедвор ҳастем, ки баъди ин видео ҳама дарк мекунанд, ки миёни ду легендаи футбол ягон хеле рақобат ва хусумат вуҷуд надорад. ниҳоят баҳсҳои зиёд ба охир мерасанд ва мухлисон ба сиёҳкории ин ду футболбози беҳтарини замони мо нуқта мегузоранд. мавзӯи кадоме аз онҳо беҳтар будан ҳам ба дили ҳама зада аст. ин баҳс дигар маънӣ надорад. онҳо дар алоҳидагӣ мақоми хоси худро касб мекунанд. ҳанӯз имконият ҳаст бояд аз бозии онҳо лаззат барем. аз мо ҳамин қадар чиз талаб карда мешавад. ба ҳамин тамом дӯстон, агар видео маъқул шуда бошад, лайк монед ва дар канал обуна шуда зангулачаро низ зер кунед, зеро ҳамеша аз видеои нави мо бохабар мешавед. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.